Бачаҳои азиз, ҳозир ма барои шумо ман як афсона мегӯм. Короче говоря, ман афсона мегӯм. Дай нам дай это бизаки ҷингилафос бидай, ҷингила чӣ бидай, ҷингилафос. Баъд ӯ се бача дошта. Хайоз мегум, чанд бача дошта. Номиятш Алолак, номиятш Бололак, номиятш Хиштаки сари танурак, номиятш Хиштаки сари керак, номиятш Хиштаки сари ксиочаш, номиятш дар даҳани оташ. Бигам, ҳақа номои қире доштиян, короче говоря, да. Баъд ӯ ксиочо медон чикор кунам? Ӯ ксиочо як рӯз очаш мега, ки бачаҷоно, ҳамҷада бесен, ки ягон кас нагӯятон, майли, ҳамҷада бесен, дара да ҳеҷ ка накушоен, бо ягон гирд нагӯятон, майли? Майли, очаҷон, майли, очаҷон. Бо барои очашон як шава, майли, очаҷон, киси очаҷон меган. Баъд хай мера, мера, меган, ман ба шумора шираи пира ягон чи хурдкунӣ меёрам. Баъд мера, ки яке дашт тақ кия мега, ба гург мега: э, ман ме ксиоча, ман муча. Мегӯй ки ксиоча бигам, мега: э, ксиоча, бисёр дари моро тақтақ наки, ксиоча, ту очаи ман неси, очаи ман овоз тунук, фаҳмидӣ? Ту ксиоча, овоз ғафса, значит, ту гирги, ксиоча тайгир, фаҳмидӣ? Оча тагам, аки боя очаи биз дорӣ, бо вая бо аки зур гирифтани, ман гиргам бошам, мегӯмам матам. Э, ксиоча, дин наху, ксиоча бигам, дара ӯ ки ман қад апата мегӯм. Э, баъдан дар ҷавобаш бузичо мега: апата мегӯм, э, ксиоча, соз гап за. Бахай, короче, мерава, ксиочой бе мега, мера, машқ мекуна, гирг овозша мера, опера мехонам, мачи мехонам, овоз тунук мешава. Барах мера пеши дашона, тақ тақ мезана. Кия? Мега: маем. Ту ки? Мега бизҷо: ман очатам, ксиоча. Мега: э, очамоне. Мега: биё бикушоем. Э, очамон нест, очамон, очамон нест. Хай, мега, ку шери мора бугӯ, очаи ма бошӣ. Ба гирг мега: намедонам, маем очатон, маем ксиочатон. Мега да, баъд э, очама. Мега: дара мекушоям. Ба, короче, давомша гӯш кунед. Баъд дара ӯй мекуна, ки гирг меқапана: очаяма шуморо бигом. Мега: ксиочо, мара чӣ гуфта буден? Ана қапинамтон, модартон агом. Мега, беқапа, яча холи меқуртамашон, қурт мекуна ксиочо, дришкамшонда меқурт мекуна, холи мезана, мера дига кершағама, ки якиан холи мебина, очашон мебиёя, мебина, ки дар хона ҳеҷ ка нест, дар ҳуя. Ксиочо, ксиочо, мега, ҳеҷ ка намебироя. Баъд: э, ксиочо, бирой охи. Ҳеҷ ка намебироя. Ксиочо қадма чашмшако мега, дрин танура мебина, ки тандир палак неста. Ксиа мебина, ки ксиоча палак неста, ҳечи неста. Короче, е, модартонагон, бо гирг подара ҳуй када, гирг гойдайтон, чӣ бало. Хай, баъд мера, мезона, мерава, гирга намедона, гирг дидите шумо? Хонаи саг мера, даршон хор троп троп мезан, саг мега: э, ксиоча, бигом, билақ ҳами хоб бедор кад. Мега саг: э, ксиоча, чо бача? Мега: ман мегум бачата. Мега: ман нахӯрдан, ксиоча. Мега: мебахши. Мега: дарша дани очангом. Мега: мазоқш мекан, мезан, мера пеш хурс, хурса дарша мезана, як шата ки хурс да ксиочаигом ки бош. Э, бизи ксиоча мегир, мегум. Мега биз, мега: э, апата мегум, ксиоча, фаҳмиди? Мебро инҷа, ксиоча, ва ӯ санҷобпараки мара хӯрди, ксиочои мара хӯрди. Э, ман нахӯрдам ксиочои, ман мегум худам ксиоча. Ба мега: э, гирга мера, гирга хай, гирги ксиоча мега, мезана, дар ӯй мекуна, ки месара разбор кайсан, ки гирга як спачка мезана, лабас метеша. Ай, очатагон, гирг мега: ксиоча мара зад, гап нест. Мега: чи ксиоча? Мега: бачаҳои мара хӯрди, бачаро мега, бачатам мегум, фаҳмиди, ксиоча? Вор бема қати як ба як мезан. Рӯз та, мега, шанбе биё. Рӯзи шанбе мера, гиргсини як мардак мега: э, ксиоча. Мега: ташоқ, дандонаи мара тест. Мега, мегирад, дандоноша пластмасси мемона, қарш мекуна мард, пластмасси мемона. Бизичаам холи мегирад дандоноша тари холи, мега: э, илтимос, дандонои мара тест, ширит метум. Мега: Шинашон тара як бор мета дар мо усто ба усто мегӯяшу, баъд дандонои кия тез, дар шохҳои кия тез мекунам биза. Баъд ҷамъ мебара, гуд медам, мегаза ки мепара, вай ӯ мепара ки кисия мегаза, наметуна. Ӯ шохош данг мезанаш, кисиёча мемра, яке алулак, булулак, кисиёча паракана ҳамаш мебра. Баъд ҳамаи кисиёчиҳо якҷо мешан, мезанам, мера апай вора ҳар кисиёчо далбаёба. Хайна чӣ хел буд афсонаҳои ман? Анака ман дар охири яча гуфтагием, ки бачаҳо, ҳеҷ вақт дара дар ҳар хел кисиёчиҳо накушоед. Ҳамин тара тақ-тақ мекунанд, диди ки овоз дигаре, бира керм дар куни атаат бугӯ.